Тоҷикистон рӯзҳои наздик аз коронавирус халос мешавад. Тоҷикистон, ба пеш! Бомбаре маро ҳақорат кардӣ. Кӣ? Ту. Ман куҷо ман ҳақорат? Ҳақорат кардӣ маро. Не, ай, ба номи Аллоҳ, мана. Оз яме ҳақорат накард маро, ҳақорат. Дурӯға мегӯ. Саломатиёт хуба, аҳволот нағза, ҳама тарафа хубӣ. Янгам чӣ хела, янгам? О. Янга чӣ мепурсем? Мара бипур, хитам бугом янга там. Э, гап нест, боши. Ман наркомани тем. Рӯзҳои наздик интизор бошад, мухлисони азиз. Суруди бадахшонӣ ва бисёр суруди зебои рақсӣ аст. Ина дар ами офтоби қироқ, дар гармӣ клип съёмка дорем, дар нами лолазору гулои хушрӯ, дар табиати зебои Душанбе. Касе ғалтид, ина азоб дорем. Инамиҷа маълуми дар шикам бугу, қариб бара. Ин ролик бо ёрии 1xBet сохта шуд. Агар дар вақти регистрация дар ҷои промокод ҳазл нависем, 5000 рубл ба шумо бонус медиҳанд. Барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистрацияро гузаред, баъдан дар счётатон пул партоед. Баъди ин автоматически бонус дар счётон мегузарад. Ссылка дар описания. Азик, я забыла свой телефон. Посиди, пожалуйста, в машине. Ладно, ладно. Бах, братан, янга ишав хонаш ҳеҷ ка несай то саҳара тоқа. Я могу вот так, вау, вот так, вау, вот так, вау, вот так могу, вот так, вау, вот так, вау, вот так, вау. Ҷон, аниқ занг мезанам, бромадам. Ну все, Азик, я забрала свой телефон. А ты уже успел с моими братьями познакомиться? Салому алейкум, азиз. Боз ҳам салом, бинандагони азиз. Мегӯянд, ки дар Тоҷикистон картишка 15 сомон то 18-20 сомон шудааст. Эру тасиё кунам пад шайтон, картишка 6 сомонаи Тоҷикистон да ҳисобиги панҷнимсимиам метан тару тасиё кунам. Салом, Саода. Салом, Синон. Кай омадӣ? Хеле шид омадам. Ростша бугун зангирӣ омадам. О, муборак шава! Арӯс кие? Ваҳ, ҳолиам намедонӣ? Ба мура файрод намекунӣ? Айтиам даъватӣ, на ки ба ҳайси арӯс. Вале ман хонагиёмо нагуфтам, хонатон одам рӯй мекунад ва фикрам, ки не намегӯй, мара хафа намекунӣ. Агар хафа кунӣ, ай қишлоқтон баромада мерам. Ай, нахо не бугум, як умр интизори ту будам. Ба худо, хурсандам кардӣ. Акай кор бошам. Ай, ҳолиам ҳамиҷоӣ? Гап нест. Друзья, очень много людей пишут, спрашивают, откуда ты зарабатываешь такой возраст, вот такие вот деньги. Ответ простой: вот такие вот деньги можно заработать. Положи мои деньги обратно. Салом алейкум. Салом алейкум. Эй, бевафои ман, дарду ҷафои ман, мемирам дар хаёлам туро. Я вижу ее сзади, мой кайф. Боже мой, я хочу ее взять. Мне не нужна твоя любовь, я устал. Детка, я хочу твой баздан. Я вижу ее сзади, мой кайф. Боже мой, я хочу ее взять. Мне не нужна твоя любовь, я устал. Детка, я хочу твой баздан. Я вижу твоя дура, мой кружок, yeah. Такси здесь, 5 секунд, тут же мог. На ее башке я вижу деньги, это томограф. Нет, я не хочу по так себе, ведь я это холодный. На запястье лед, они кричат вау. Не открывай свой рот при мне просто так. Всем большим суммам сказано меня ждать. О, покажи мне базда. Уже не фильтрует, детка, что-то так такое. Вақте ки Инстаграм зан мегирӣ, ҳар хел проблема дорад. Уже не фильтрует, детка, что. Кема нигоҳ дорӣ? Кема механдӣ? Сука. Научился шутить, однако. Это тангит бикомеш. Бародар, гап нест, худатда мужики давом те корта. На самом деле кайф кайфи ту. На ақл дорӣ, на тамиз. Ман созум ку, ман созум. Мисоли гап, на ақл дорӣ, на тамиз, чӣ хел бифаҳмем? Хай, мехонем дигаша. Як аз дига нависта ки не, иша намехонем. Гап нест, як қарсак шавад барои ҳамин. Бисёр зебо, раҳмати калон, ки гуфтӣ. Акай Путин, минам Зафар ай сохтмон. Якним сол шид, ман вид на жительство дорам, чӯ паспорт намегирам? Зафар ай сохтмон, бар падар налат. Охи иқа тоҷик гражданин Россия шид, бас май ман безор шидам, ай гражданин дар кору нест. Ака, аз сабабе ки ман таҷрибаи оиладории ман бисёр аст, дар ҳамин худи шаҳри Душанбе чорта ҳак дорам, бо хай дар дигар вилоятҳо ҳам я таи айма тул мегиранд. Ман ин масъалаҳо ҳамчун мутахассис, ҳамчун айма тул мегиранд, охи барои насл хуб кардан тул мегиранд. Барои ҳамин ҳатто арза ҳам нарасонданд, ки ту бисёрзанаи. Ман гуфтам, ман бисёрзана нестам, ӯ мара гирифтан, ҳаморо ҷазо битен, ҳаморо битен. Як одам биёяд, мара бига, ки мара биги, чӣ хел ман мардак шуда, ман намегум. Ҳамта нестами ҳамин дарахта ки овлати хок мешавад. Барои ҳамин ана ман дар ин масъалаҳо бисёр мутахассиси тул мегиранд. Ин чизи воқеия. Ты бибин баха? Калон бо аса? Калон. Маза чашка бошад, маза чашка. Ман интереси чихе бошад, а? Бояд. Мана гуфтосими, калон будаст, ала зе будаст гуфта, шарм намедорам рӯзи рӯшанадади ту. Хоҳарат незми бе ту туруқо. Я бо истиш. Хе кафе. Зема меистам. Бой гос бе гуфтаги ма бе. Не, намеистама. Шарм намедорими бачи капкало. Я бо гӯш кунӣ. Бо семечки гуфти. Мо ин семечки калон кунем. Калон. Ина бинед? Мана донааш калон калон. Калон калон. Калон калон ина кунем. Чаттимmi? Раҳмат. Калон. Мефаҳмад. Ранги ту нест дар замин. Нигарени ба маза, нигарен. AHM Records. Тигарени ба мазаи, ранги ту нест дар замин, туи баландтара космос. Ту асали моҳи май, да осмона моҳи май, ранги ту нест дигар рост. Тигарени ба маза, ранги ту нест дар замин, туи баландтара.